Assalomu alaykum partizano. Xo'p, partizano ehtiyotkorlik از خطان دور نکنین. همه وقت در هر کجای هستین، در هر 55 شهر و منطقه و ولایتی هستین، 13 رایون جماعت. خب از کنترا پارتیزان های امامالی دیکتاتوری کلان های او احتیاط کنین، چی از جهتی معنوی، چی از جهتی اقتصادی، چی از جهتی فکرانی، چی از جهتی که معین میکنی، از نظر مگذرانی عمل میکنی. خب همه وقت که از کنترا پارتیزان های همه جهت احتیاط باشین. بعد بچه‌ای که آنالیتیک هستین در داخل مثلا در داخلی حکومت، در داخلی محله، کوچه و شهر، هر کجای هستین احتیاط کنین. بچه‌ها متخصصا، رئیسا، گنرالایی که از طرف ارمیای مردمی اما شما تعیین شدگین پارتیزان ها احتیاط باشین. خب همه شما بدونین که ресурса ба даст гирифтан кори осон нест. ҳамакак заҳмат мехоҳад барои мо партизанон, барои мо озодихоҳо 5 заводи тиллоро, 5 макони тиллоро ба даст гирифтани кори ҳар мардбача нест. ба ҳамон хотир ҳар шумо дохил ба дохил, шаҳр ба шаҳр, ноҳия ба ноҳия таваҷҷӯҳи худтона аз контра партизанҳо, хитристи худтона дур накунед. хоб ина бачаҳо бибинед, худтон радиои озодӣ бидоен, шоҳиди ҳол бишен. در 15 اکتبر بینین که میگه که 50% بچه‌ای که با قسمت حربی دعوت شده بودن علاقه تمام شده. شما ببینید که حرکت پارتیزان، حرکت آزادیخواه، ما 5 کنتیلو را طلب کردیم. سویت از جهت ابلاوا این برنامه را بررسی کرده بودیم. با امامالی دیکتاتور فهمیده партизан ки пачақш мекунад, ба ҳамон хотир нигоҳ кунед ки дигар дили мардумо вардошт кесае ки натарсен дигар аблаватона мекунанд. хай худтон шоҳиди ҳолен ки далер дида, далер рафт, далери эмомалӣ чӣ када буд, снимка када буд. айдруни университет баъзета гирифтан бурафтанд мардуми маори ғаламо. бори ҳамо мединства методе ки тара зиндагӣ мета, тара озодӣ мета, тара соҳиби нон мекуна, маоши хубуд мета, светад мета, барқад мета. ай зулму золимии диктатори эмомалӣ кланҳои ӯ 55 шаҳр нояда ки ҳастанд, якта ба якта бидонем ки единства методи шуморо ба ин чизо рӯбарӯ мекуна. 5 контило ресурс заводе ки тамоми давлат аё хурдав гаштесай, бидонем ки чияй партизанӣ. боз ҳам мегӯм партизанӣ. аз контра партизанҳои қисми болои поёнӣ эҳтиёт бошед. аз одамое ки кланҳои эмомалӣ ду табақаи гуфтем ку гумоштаҳои махфӣ ва ғайри махфӣ ду табақа дорад. табақаи болоиш ҳами ятимову рамазон раимову шоруху питух митух, нами рустами гогию, нами озодаву ҳамиёанд. боло кланҳо болоанд. зоиру, намедонам тоиру, исмоилу, нами амрдин нақшуфу, инами кланҳои эмомалиай. фаҳмидӣ? ичи дар тарафи европа хучонам барномасоз мегирад, иран кланҳои эмомалиам. бидонед лаб мекунанд, ягон эффект ба мардум нашидай, то ҳозира нашидестай. фаҳмидӣ? баъзеш 146 та барнома када, оли як хуби ба миллат нарасида. ина шумо худтон фикр кунед. партизан вақте ҳаракат кадай, нигоҳ кунед ки эмомалӣ хайр кардестаю, нами хона додестаю, через раҳими ғарми, нами як корҳои кадестаю ки ӯ корҳоро кадагӣ набуд. даврух буд, набина мардума таъмин кард, каман боша. ҳамин як таъсири партизан ай. бидонед ин мардуме ки шуморо ба озодӣ бу ба 5 кони тилло мерасонад, чияй партизанӣ. контра партизан да эҳтиёт ку бача. мо да 10 та партизани звер бе аз онае ку 1 миллион одам дар бар монад. ира фаромӯш накунед. ҳар яктаи шумо дурун ба дурун, маҳалла ба маҳалла, шаҳр ба шаҳр, ноҳия ба ноҳия бидонед. як партизан дар дасти золимон алалта. хоб масъалаи свет бачаҳои набинен ки чанд роз гуфтиса буд ки ай таъминоти нагуфтан барқа лаб кардан радиои озодӣ. ана имрӯз бинем ки маълум кард ки воқеан свет нест дар чанд ноҳия. барои чӣ? барое ки партизан дурун ба дурун кор кардесай. фаҳмидӣ? партизан баргачошидесай болои сари золимода. фаҳмидесан ки обест ки залал додан ба мардум, зулм кардан ба мардум, маоши мардума хӯрдан, нафақаи мардума хӯрдан, свети мардума фурохтан. партизан чӣ кор мекунад? мора мегира, филтр мекунад, тоза мекунад. ба ҳамон хотир ҳар яктаи шумо дурун ба дурун, маҳалла ба маҳалла бидонед ки партизан мощности худша дорад. партизан ҳамаи ҷиҳати хуби зиндагиро ба ту мерасонад. чия? партизания. ина шумо бибинед ки аналитикома дага барои кардан
нау кияй ку масхарабоз ташрифай кияй ӯ нау дига айтарси партизанаку намега билет айгиҷо харидӣ мега ки соат айгиҷо харидӣ парол шонаби ташриф тиранги барадатиҷаю дигаш беномус наша ташриф гуфтесам ганда залал мебинӣ мо тура ҳичи намегем наму маҳаллат наму гирди территория хилдаку шумо дизден наму контрапартизанда шумо меғалтен ку партизанда меғалтен ку баъд нигоҳ чӣ хетон мекунам шумо кия фреб кардесен мардуми бесавода фреб кесен метонен када неки партизана наметонӣ партизан хитриз дора ташриф нагу соат айгиҷо харидӣ билет фурӯхтаӣ пул диздидеси анаму финал мегӯю неме чӣ мегӯю ку бидон ки ба залали хитай ташриф ва дигарое ки соҳиби ақл ҳастен падару модарое ки бачаҳотон конкурс бозӣ мекунанд одамои шурух